дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни ҳаваскорон муждани дигари тоҷик чемпиони феълии Осиё Баҳодур Усмонов дар вазни 63 кило бо рақибаш аз Украина ба ринг баромад. Шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. дар 20-умин чемпионати бокси ғайрикасбӣ ки аз рӯзи 7 сентябр дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия ҷараён дорад, имрӯз боз як варзишгари дигари тоҷик қаҳрамони бокси Осиё Баҳодур Усмонов рӯи ринг баромад. рақиби варзишгари тоҷик дар вазни 63 килограмм намояндаи Украина Александр Зеленсияк маҳсуб мешуд. рақобати ин ду варзишгар 3 раунд идома карда аз ибтидо то ба анҷом намояндаи бокси тоҷик бартарӣ комил дошт ва тавонист ки бо зарбаҳои ҳадафрасаш пирӯзии худро дар дидори аввали чемпионати ҷаҳони бокс таъмин намояд. тамоми доварони дидор баъд аз анҷоми рақобат бартариро ба Баҳодур Усмонови 22 сола доданд ки ҳамин тавр бо ҳисоби 5-0 мужзани кишвари мо муваффақияти худро ба даст овард. ҳамакнун ин дастпарвари мактаби бокси тоҷик дар даври дуюми чемпионати ҷаҳони 2019 бо варзишгар аз Туркия Эрдемил Туралҳан рӯзи 14 сентябр рақобат хоҳад кард. ёдовар мешавем ки ин дуюмин боксчии тоҷик аст ки дар чемпионати ҷаҳон дар рақобати аввал ғалаба ба даст меорад. қаблан Шаҳбоз Неъматуллоев дар вазни 81 килограмм аз пирӯзии нахустини худ дар ин мусобиқаи сатҳи баланд истиқбол карда буд.